дар деҳаи ҷаврез деҳоти ба номи абдиавазов ноҳияи восеъ сохтмони фермаи калон барои нигоҳдорӣ ва парвариши чорво анҷом ёфт. иншооти мазкур бо пешниҳоди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия аз ҷониби оилаи Саидов сохта шудааст. ҳамин фермада мо 40 та гов мегирем. гов ҳозир гирифтагием гап қароташ буд ки гови пасту баланд ҳамаш оли ҷӯшоӣ нестанд. замистон ҳаминҷа 4-5 мон гошо медорем. тобистон чаро гови тобистон надорем уҷа мебарем. райони Балҷивон. мақсад оянда ҳам бурдохӣ мекунем мефурӯшем фарбе карда. ҳами дигар ширия мумкин ташкил кунем. ширӣ. ана у тарафда 60 сотиқ замин ҷудо кардем. уҷа фермаи моло мекунем расӣ боша. оянда. собиқ раиси колхоз сардори раёсати кишоварзии ноҳия имрӯз собиқадори меҳнат қувваталӣ Саидов бо собиқаи зиёда аз 65 солаи корӣ дар соҳаи кишоварзӣ дар синни 84 солагӣ ин иқдомро пеш гирифтааст. барои истеҳсол ва захираи хӯроки чорво ӯ дар масоҳати 4 гектар заминҳои боир бекорхобидаи шӯразамини шафати дарёи ёқсуро ба замини киш табдил додааст. барои паст кардани сатҳи обҳои зеризаминӣ ба дарози 203 метр заҳкаш кандааст. аз масоҳати зиёда аз 1000 метр тариқи қубур ба ин мавзеъ оби дарёи Панҷро овардааст. барои шустани шӯраи хок соли дуюм боз дар масоҳати 1 гектар шолӣ кишт менамояд. аз ин маҳсулот ҳам шолӣ ва ҳам хӯроки чорво захира намудааст. замина ҳам ҷугорӣ мекунем, ҳам юнучқа мекунем. дар инҷа дар ҳолати истифода бурдани замин 5-6 маротиба рушқара гирифтан мумкин ҳосилшаи рушқара. ғайр аз ин нархи гӯшт дар бозор қимат шуда истад. барои паст кардани нархи гӯштам фоида дорад. барои паст кардани нархи ширам фоида дорад. вақте ки хидат мекунӣ арзонтар мефурӯшӣ. мо ҳамаш ҳаракат кардем ки ай одами химон кунем. қувваталӣ Саидов ғайр аз соҳаи чорводорӣ дар соҳаи пахтакорӣ ҳам муваффақ гаштааст. дар масоҳати 3 гектар пахтаи коридааш имсол натиҷаи хуб дод. хайр и карбамиди бисёр метан, силитри бисёр метан, ино барои сабзира нигоҳ доштан, қомата баланд мекардан. ҳосила суперфосфат асоси ҳал мекард. ёки пору метамам. пору. Анами фермер я мақсади кардан онаме ки пору амира ма ҳами замини рушқа, замини пахта да метам. пахта ду баробар ҳосилаш зиёд мешавад. ин Муъсафеди Нуронӣ баробари зироаткорӣ дар ин сину сол дар ин мавзеи нообод садҳо дарахтони гуногуни мевадиҳанда шинонда боғ бунёд кардааст. дар ин мавсим зиёда аз 100 тонна зардолу ба бозор бароварда моҳи сентябр садҳо килограмм анору чормағз ба бозор мақсади баровардан дорад. гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восеъ барои барномаи иттилоотии Навид.